майда пиёда омадам сӯи садома ки да болои мену сабт канам ҳама гапома камтарак сарм бите илтимос ишқи бераҳмам мехом имшабам аз шам дига дардотан нафаҳмам худое чӣ дарда шукрона мегум ба ҳамаш сабру тоқат мекунам намехом ки ӯ буфаҳмаш тарафаш ханда кардам дилма қапидам ба дастам ӯ гуфай ма хафаи гуфту мене чо кади ҷон вай усуни телай намебинаш ки мара дурӯғам мегум мушхай мехом буга бесонара охи дилчам дарманда чӣ хе бугум дейна чанда хушбахти шама мехом намехом шакунум ганда мара гуфт дӯстум дорӣ бояд мара сар битӣ суратое ки доштем муворат дар битӣ ма бошум ма сарсахтум қоил шидум ҳо бадбахтум ба дига пои ӯ ма шоқ шидум поли карахтум дар ёдам монди танҳо ту дӯстат медорам фақат ман шабнобу дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам бо тоқам мезана пулс мавити намешем дӯст фикри ты ҳар рӯза ёби ты бо кӯ фаромӯш намеши ёдам наметаду музика мезана ты дори рақс аҳамият наметим ё ки барқастай дагирдит пири ёдамам ашкентай мечаспан ты дама сар метим ченҷа ҳома ошиқим ты даст мешноай мегам безебай неки ранги моҳай намеша фреб када дила намондай дига бо силам худое чӣ дарда шукрона мегум ба ҳамаш сабру тоқат мекунам намехом ки ӯ буфаҳмаш тарафаш ханда кардам дилма қапидам ба дастам ӯ гуфай ма хафаи гуфту мене чо кади ҷон дӯстат медорам ҳасти ту дилу ҷонам намехом танҳот бимонам мо азам ҷудо лекин бе ту наметонам намехом танҳот бимонам